ҳаракати қатор дар роҳи оҳани Амузанг Хатлон ба зудӣ шурӯъ мешавад. Худоёр Худоёрзода рӯзи 15 феврал дар нишасти хабарие дар Душанбе гуфт, инчунин мусофирбарҳои самти Тоҷикистону Узбекистон ба кор хоҳанд пардохт. Қариб ман агар гӯям ки 100% мо ба мувофиқа расидем ва сӯзишномаро парахгузорӣ кардем. ин ба фоидаи ҳар ду кишвар аст, бародар. роҳи оҳани Амузанг Хатлон дар соли 2011 хароб шуд ва ноҳияҳои ҷануби Тоҷикистонро бо мушкилоти ҳамлу нақл рӯбарӯ кард. қаблан тариқи ин масир аз кишварҳои шӯравии собиқ маҳсулот ворид мешуд. яке аз роҳҳои аслии содироти молу коло аз ҷануби Тоҷикистон ба хориҷ ба ҳисоб мерафт. ба ин масъалаҳо кор рафта истодааст ва ба таври мусбат кор рафта истодааст. вазири нақлиёти Тоҷикистон тавзеҳ дод ки бар тибқи созиши ду ҷониб автобусҳо аз Душанбе, Қурғонтепа ва Хуҷанд ба шаҳрҳои Тошканд, Термиз ва Деҳнав мераванд. ширкати Asian Express мумкин медонед хел автобусҳои замонавӣ доранд. як қисми воситаҳои нақлиёташона дислокатсия мекунанд ба Сухт. дар Сухт як мисол автоколона бошад, як чиза мекушанд, ҷои корӣ мешавад, аз он ҷо ҳаракат мекунанд он тарафқати. Худоёр Худоёрзода дар посух ба саволи Радиои Озодӣ дар заминаи пазируфта шудани пешниҳоди ширкати Узбекистон ҳавоюларӣ дар бораи оғози парвози ҳавопаймоӣ миёни шаҳрҳои Душанбе ва Самарқанду Бухорои Узбекистон гуфт: баъзе чизҳое ки ҳаст баъди ташриф муайян мешавад ва насиб бошад, ин ҳам амалӣ карда мешавад. тавассути ҳамин автобусҳо Қурбоналӣ Хизиров, мудири пажӯҳишгоҳи нақлиёти автомобилӣ ва хидматрасонии логистикӣ, изҳори умед кард, ки алоқамандони сафар тавассути масирҳои нави ҳавоӣ ва нақлиёти заминӣ миёни Тоҷикистон ва Узбекистон зиёд хоҳад буд. мо вақте ки хансайроро мекушоем, ага албатта ман фикр мекунам хоҳишмандон бисёр мешавад. чӣ ки шумо мегӯед дар давраи шӯравӣ хеле туристически компаниё буданд ки Бухорову Самарқанду ин ҷо бисёр мерафтанд. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ҳамаи ин кор баъди сафари нахустин ва расмии президент Шавкат Мирзиёев ба Душанбе имконпазир хоҳад шуд. қарор аст сафари Мирзиёев моҳи марти имсол сурат бигирад.